маънои гапҳои раён. О, Фардун чо кади? Курткаи нав харидае? Ку тея пӯшум бинум чӣ хелае? Матеуш, ту медонию Фардун гарени братае. маънои гап ки курткат ҷеб чӣ? О муҳаммад, ташкилие? Фардуна бугун. Фардун яҷо срочно бре. Ҷеҷе, хай там иҷаи? Мо зимием, брат. Маънои гап ки ма кидат даям. Наовардам. Гап нест, виручат кадида, хаёли майда мегириш. маънои гап ки майда ёдат бирор. Брашка, нарасам дарахта? Ҷеҷе, мошинта дагҷо мондагӣ? Маънои гап ки ма важде накарданиём. Брат, мошин да устоае ку? Маънои гап ки ман намехоҳам мошин магун газ важдени кунам.